шунавандагони азиз, нақши муфассали барнома ахборро бо тозатарин хабарҳо манзури шумо мегардонем. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба президенти федератсияи Россия Владимир Путин барқияи изҳори tasarri илсор намуданд, ки дар он омадааст. муҳтарам Владимир Владимирович, хабари фоҷиабори амалкардаи бераҳмонаи зӯроварӣ болои талабагон ва кормандони мактаби таҳсилоти умумӣ дар шаҳри Қазон боиси андӯҳ ва нафрати амиқи мо гардид. таъзия ва тасаллиёти самимии ин ҷонибро ба наздикону пайвандони фавдидагон изҳор намуда ба ҳамаи осебдидагон шифои комил хоҳонам. шоми имрӯз бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода, раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода, вазири корҳои дохилӣ Рамазон Раҳимзода ва раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ Рустам Назарзода ба маҳалли аз офатҳои табиӣ зарардидаи шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ва Муъминободи вилояти Хатлон сафар баргардиданд. طبق معلومات پیشکی در شهر کولوب، ناحیه شمس‌الدین شاهین و مومن‌آباد ولایت خطلان بر اثر بارشات زیاد و آمدن سیل منزل‌های استقامتی، خط‌های برق و راه و کوپرگ‌ها ضرر دیدند. متأسفانه تلفات جانی نیز به قید گرفته شده است. با دستور اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم امامعلی رحمان، گروه کاری حکومت جمهوری تاجیکستان خسارات به خواجگی خلق این شهر و ناحیه‌ها را معین ساخته برای برطرف نمودن عاقبت‌های آفت‌های طبیعی تدبیرهای بی‌تأخیر عملی می‌نمایند. ҳамчунин имрӯз дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ба мавзеъҳои аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияи Ёвон ва Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон сафари корӣ анҷом доданд. Самандар Искандарзода аз ҷараёни сафар гузориш медиҳад. боришоти рӯзи 11 майи соли равон дар ноҳияи Ёвон боиси обхезӣ гардида, дар деҳоти Обшорон ва Ситораи Сурх ба манзилҳои истиқоматии сокинон ва заминҳои кишоварзӣ зарар расонид. Аснои шиносоӣ аз ҳолати ба амал омада, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода масъулонро барои андешидани тадбирҳои саривақтӣ ҷиҳати бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ вазифадор намуданд. Дар идома сарвазири мамлакат аз оқибатҳои офати табиӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ва ҳолати ба амал омада шинос шуданд. Ёдовар мешавем, ки бар асари боришоти пайдарпайи рӯзҳои 7-8 майи соли равон ва омадани сел дар деҳаҳои Навобод 4 ва Навобод 5 деҳоти ифтихори ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ 19 манзили истиқоматӣ пурра хароб гардида, наздики 100 гектар замини кишоварзӣ фурӯ рафт. Тибқи иттилоъ айни замон боз 10 манзили истиқоматии дигар дар ҳолати хатарнок қарор дорад. Дар доираи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ситоди ҷумҳуриявӣ ташкил карда шуда, сокинони зарардида ба ҷойҳои бехавф кӯчонида шуданд. Барои сокинони зарардида хаймаҳои муваққатӣ ташкил карда шуда, ҳамзамон зарардидагон бо хӯроки доимӣ таъмин гардидаанд. Дар доираи дастури супоришҳои пешвои миллат барои зарардидагон минтақаи нав ҷиҳати бунёди манзилҳои истиқоматӣ ҷудо гардида, мутахассисон корҳои санҷиширо идома дода истодаанд. Сарвазири мамлакат масъулонро вазифадор карданд, ки ҳарчи зудтар корҳои сохтмонии манзилҳои истиқоматии сокинонро оғоз намуда, роҳу пул ва дигар оқибатҳои офати табииро бартараф намоянд. инчунин иттилоъ дода шуд, ки барои сокинони зарардида заминҳои кишоварзӣ низ ҷудо гашта, барои кишти маҳсулот ба онҳо кӯмак расонида мешавад. мавриди зикр аст, ки дар идомаи сиёсати ғамхоронаву башардостона аз ҳисоби президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба зарардидагон масолиҳи сохтмонӣ кӯмак карда мешавад. شرح موضوع دیگر در اکثر کشورهای منطقه و جهان پنجشنبه با سرعت موج دوم کرونا ویروس به قید گرفته شده است. با نظر داشته این و با مقصد پیشگیری از پنجشنبه بیماری‌های سیرویاتی خصوصا کرونا ویروس گشت و گذار بیهوده کودکان و نوجوانان در روز عید سعید فطر توصیه داده نمی شود. همچنین هر فرد صاحب خیرات باید تا حد نهایی از خراجات بیهوده و آراستن دسترخوان پردبدبه خودداری نباید، زیرا اسرافکاری و زیاده‌روی را دین مبین اسلام محکوم می‌نماید. بهتر است که مبلغ خراجات بیهوده در روزهای عید برای صاحب علم گرداندن فرزندان خانواده مصرف کرده شود. ادامه موضوع در گزارش نوبتی.
иди саиди фитр аз ҷумлаи суннатҳои муҳимтарини маънавии мардуми мусулмон ба ҳисоб меравад ва аз баракати истиқлоли давлатӣ дар қатори дигар ҷашну маросимҳои милливу мардумӣ дар доираи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон гузаронида мешавад. Дар урфият мегӯянд ки баракати зиндагӣ аз сариштакорӣ зиёд мешавад. аз ин рӯ дастархони идонаи иди саиди фитр бояд бо фарҳанги баланд ва маънавӣ густурда шавад. дастурхони маънавӣ ин дастурхонест ки дар он ба исроф роҳ дода нашудааст. дастурхоне ки хоксорона бошад бо истифода аз шириниҳо, ҳалво, аз маҳсулоти маҳаллии худ. дастурхоне ки дар он худнамоӣ зоҳир карда нашуда бошад. мутаассифона одамоне ҳастанд ки барои худнамоӣ, барои шӯҳратталабӣ дар назди дигарон дастурхони хело пурдабдаба ки дар он ба исроф роҳ дода шуд, дар он як шакли худнамоӣ аст меороянд. дар таълимоти дини мубини ислом исрофкорӣ қатъиян манъ карда шудааст ва худо дар қуръон мефармояд ки худованд исрофкоронро дӯст намедорад. ба андешаи мутахассисони соҳаи тиб гурӯҳ гаштугузор намудани кӯдакон дар рӯзи иди саиди фитр бо назардошти авзои эпидемиологии ҷаҳон мувофиқи мақсад нест. бино ба маълумоти расмии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аз санаи 3 декабри соли 2020 то имрӯз ягон ҳолати бистарикунонии бемор бо сирояти COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст, вале ин ҳолат набояд боиси бепарвогӣ ва фориғболии аҳолӣ нисбат ба ҳифзи солимии худ, фарзандон ва ҷомеа гардад. бояд мо фаромӯш накунем ки дар сатҳи ҷаҳон имрӯз коронавирус аз байн нарафтааст. яъне ки ҳар як хатогӣ, ҳар як риояе ки мо намекунем, ин метавонад ки эҳтимолияти пайдоиши ин ё он як бемории сироятӣ гардад. хубтар мешуд ки падару модар, яъне ки ҳамон сари роҳи фарзандон мешуданд, яъне ки гардиши ҳамон идонаро камтар мекарданд ё ки хубтар ки намекарданд. эҳтимолият аз матни назар дур нест, чунки дар давлат ҳамсояҳо ин вуҷуд дорад. рафту омад байни давлатҳо мо имрӯз дорем. инро ҳеҷ кас гуфта намед. танҳо як чиз моро муҳофизат мекунад ки фақат ҳушёрӣ, зиракӣ, риояи талаботҳои беҳдоштию гигиенӣ. хона ба хона гаштани кӯдакон дар рӯзи ид аз фазилату хусусиятҳои шартии иди саиди фитр набуда, дар баъзан мавридҳо оқибатҳои ногувор низ дорад. мувофиқи таълимоти дини ислом идгардак ба он шакле ки имрӯз дар тоҷикистон мавҷуд аст дар ягон китоб ворид нашудааст. яъне гаштугузори кӯдакон ин ягон рукни динӣ нест ки агар мо онро тарк кунем муртакиби гуноҳ шавем. аз нуқтаи назари ба хатар рӯбарӯ шудани кӯдакон нигоҳ кунем, баромадан ба биноҳои баландошиёна, гаштугузор кардан дар маҳаллаҳои дур аз назди хона, убур кардан аз роҳҳои мошингард барои кӯдакони мо ҳақиқатан хатари ҷиддӣ зоҳир мекунад. падару модарон масъул ҳастанд ки дар ин рӯзҳо кӯдакони худро таҳти назорати қатъӣ қарор диҳанд. албатта ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки ҳамасола дар рӯзҳои ҷашну идҳо, махсусан иди саиди фитр ва иди қурбон, кӯдакон бештар ба кӯчаҳо баромада аз хонаҳои худ ба роҳҳои дур сафар мекунанд ки ин баъзан метавонад ки дар роҳҳо ба садама дучор шаванд. гурӯҳ гаштани кӯдакон метавонад ки дар байни онҳо муноқиша бархезад ва ба хотири пешгирӣ намудан аз ин ҳолатҳо тамоми субъектони амаликунандаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро зарур аст ки дар ин рӯзҳо бетараф набошанд, назорати худро аз болои фарзандонашон пурзур намоянд. дар доираи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон, гузаронидани иди саиди фитр, орустани дастархон, назорати идгардаки кӯдакон бояд ба одати ҳар як сокини мамлакат табдил ёбад. иди саиди фитр бо тамоми хусусиятҳои накӯ ва инсондӯстона бояд аз дигар ҷашнҳои хурсандиву азодорӣ фарқ карда шавад ва мардум бояд фарҳанги дуруст истифода бурдани дороиҳои худро дар зиндагиву рӯзгордории хеш ҳамеша риоя намоянд. зульфия раҳимзода, аҳлиддини карим, фирӯзи мусо, ахбор. дар пайравӣ ба тадбирҳои башардӯстона ва хайрхоҳонаи роҳбарияти давлати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, соҳибкори ҷавони шаҳри бохтар вилояти хатлон Исмоили Муҳаммадзоир дар баробари расонидани кӯмак ба эҳтиёҷмандон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғду Хатлон ба оилаҳои эҳтиёҷдоштаи шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба миқдори 28 тонна маҳсулоти ниёзи аввал кӯмак намуд. гузориши хабарнигорони мо.
дар пайравӣ ба иқдомҳои неки давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дасти сахно дароз кардан ба ниёзмандон яке аз хислатҳои ҳамидаи инсонӣ ба ҳисоб меравад. соҳибкори ҷавони шаҳри бохтари вилояти хатлон исмоили маҳмадзоҳир дар баробари расонидани кӯмак ба вилоятҳои суғду хатлон пеши худ мақсад гузошт ки ба миқдори 28 тонна молу ниёзи аввалияро тавассути нақлиёти калонҳаҷми буркаш ба оилаҳои эҳтиёҷдоштаи шаҳру навоҳии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон равона созад. кӯмаки хайравӣ аз ҷониби масъулини ноҳияҳои Дарвозу Ванҷ ва Рӯшон супорида шуда ба ҳар як оила тибқи рӯйхат расонида мешаванд. аз ин кори хайр оилаҳои ба дастгирӣ фаро гирифта шуда изҳори қаноатмандӣ намуда ба ин соҳибкори созандаю ташаббускори шаҳри бохтар сипоси худро баён карданд. маводи вориди вилоят шуда ба 500 хонавода ба миқдори 50 килограммӣ аз ҷумла орду шакар, равғану биринҷ, макарон ва картошкаро дар бар мегирад. ба ҳар як шаҳру ноҳияи вилоят ба 50 оила ин кӯмак равона мешавад. дар радифи маводи ниёзи аввалия ин соҳибкор тасмим гирифт ки 5 аробачаи маъюбиро ба 3 сокини водии бартанги ноҳияи рӯшони вилоят ва 2 адади дигарро ба ниёздоштагони ноҳияи шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон харидорӣ намудааст. аробачаҳои мазкур ба оилаҳое ки фарзандонашон ба чунин таҷҳизот бештар ниёз доранд дар моҳи шарифи рамазон аз амали неки ин соҳибкор шаҳодат медиҳад. ин кӯмаки хайравӣ аз номи соҳибкори ҷавони шаҳри бохтар исмоили маҳмадзоҳир барои 500 оилаи ниёзманд ва маъюби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар арафаи иди Саиди Фитр ҳамчун кӯмак равона карда шудааст. ин ибтикори соҳибкор Исмоили Маҳмадзоҳир дар доираи иқдому амалҳои неки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯй кор омада баҳри беҳбуд бахшидани сатҳи зиндагии оилаҳои ниёзманд нигаронида шудааст. мо ҳамчун аз номи сокинони шаҳри Хорух барои ин соҳибкор изҳори миннатдорӣ баён менамоем. аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бахусус аз тарафи пешвои муҳаззами миллат дар ҳар як идҳо яъне чунин кӯмакҳо ба оилаҳои камбизоат расонда мешавад ва ин кӯмаки навбатӣ низ дар арафаи иди Саиди Фитр ба сокинони шаҳри Хорух дастрас гардида истодааст. дар радифи ноҳияҳои Дарвозу Ванҷ ва Рӯшону Шуғнон кӯмаки соҳибкор вориди маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух гардид ки маводи хайравӣ фавран ба хонаводаҳои ниёздошта расонида шуд. сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро нафарони саховатманд ва соҳибкорони муваффақу ватандӯз низ ҷонибдорӣ намуда дар пайравӣ ба ин сиёсат даст ба амалҳои хайру савоб мезананд. дар ҳамин замина аз ҷониби ниҳодҳои давлатӣ ва ширкатҳои тиҷоративу соҳибкорони ватанӣ ба муассисаҳои иҷтимоии шаҳру ноҳияҳои мамлакат кӯмак расонида шуд. таваҷҷӯҳ намоед. халқи сарбаланди тоҷик дар ҳама давру замон ба табақаҳои ниёзманд дасти ёрӣ дароз карда саховату ҳиматбаландии ибратомӯз нишон додааст. дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат дастгирии молиявии муассисаҳои ҳифзи иҷтимоӣ ва оилаҳои камбизоат афзалият дорад ва ин бартарият дар солҳои минбаъда низ боқӣ мемонад. дар доираи ҳидоятҳои башардӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо иқдому ташаббусҳои хайрхоҳонаи оилаи Чилозодаҳо ба ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, шаҳри Левакан, ноҳияи Кушониён, деҳаи Орзу, деҳаи Ғарғараи ҷамоати Корези ноҳияи Данғара ва деҳаи Чавроқи ноҳияи Темурмалик дар маҷмӯъ ба зиёда аз 450 нафар оилаҳои ниёзманд ва собиқадорони ҷангу меҳнат кӯмак расонида шуд. дар арафаи ҷашну идҳо дастгирии оилаҳои ниёзманд, ятимону бепарасторон, беморону шахсони имконияташон маҳдуд ва дигар эҳтиёҷмандон далели таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат нисбати ин табақаи ҷомеа ва татбиқи сиёсати муваффақонаи иҷтимоӣ дар Тоҷикистон мебошад. дар ҳар як иду аён ба деҳаи мо ки шумораи аҳолияш 160 нафар мебошад аз номи оилаи Чилазодаҳо чунин кӯмак карда мешавад. аҳли деҳаи Чавроқ ки шумораи аҳолияш 160 аҳолиро ташкил медиҳад миннатдории хешро баён мекунад. амалӣ кардани иқдомҳои инсонпарварона аз ҷониби шахсони хайрхоҳ боиси рӯҳбаландии табақаи ниёзманди ҷомеа гардида то андозае дар фароҳам шудани шароити мусоиди рӯзгори онҳо таъсир мегузорад. бо дастгирӣ аз сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва иҷрои дастуру супоришҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дастгирии табақаи ниёзманди ҷомеа ва расондани кӯмаки амалӣ ба онҳо пайваста амалҳои неку хайрхоҳона анҷом дода мешавад. баҳри таъмини иҷрои дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба масъалаи таъминоти иҷтимоии оилаҳои камбизоат
و احتیاجمند در عرفه عید سعید فطر با اعلاهای احتیاجمند و کمیزات دهه غرغره جماعت دهات کورز نوحه دنغره کمک های مادی و مالیوی به هر یک عائله احتیاجمند و کمیزات رسانیده شد. باید گفت که هر وقت در هر یک ایام برای ساکنان دهه غرغره چون کمک رسانده می شود. нафароне ки аз ин кӯмакҳо бархурдор шуданд ин ҳама дастгириҳоро самараи истиқлолияти давлатӣ ва фазои сулҳу суботи кишвар арзёбӣ намуданд. ҷумҳурии тоҷикистон давлати иҷтимоӣ буда беҳсозии вазъи зиндагии аҳолӣ дар авлавият қарор дорад. аз замони ба даст овардани истиқлол то имрӯз тамоми талошҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои таъмини кафолатҳои иҷтимоӣ равона гардида дар ҷумҳурӣ заминаи ҳуқуқи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ пурра таҳия ва мавриди амал қарор дода шудааст. Аҳалдин Нурулло Баҳодури Қурбон, Убайдуллоҳ Сайвалӣ барои барномаи ахбор. بانک ملی تاجیکستان در حوزه دستور سفارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت دستگیری عائله‌های نیازمند، معیوبان، یتیمان و طبقه‌های نیازمند اهالی در عرفه عید سعید فطر به باشندگان مؤسسه دولتی خانه اینترنت بیماری‌های روحی شهر حصار که سرپرستی آن را به ذمه دارد کمک خیریوی ارسال نمود که آن از 85 عدد رخت خواب و کمک مالی عبارت می باشد. همزمان برای بالیدروهی باشندگان و هیئت کارمندان این مؤسسه با استفاده از انواع گوناگون محصولات خوراکواری از جمله 2 نمود خوراک گرم، شیرینی، کلچقند و میوه‌های تر و تازه دسترخوان ایدانه آراسته شد. در مؤسسه 3 شعبه وجود دارد که در آنها باشندگان وابسته به سن سال و سلامتی جوگیر کرده شدند و آنها زندگی می نمایند. امروز از طرف سرپرست مؤسسه یعنی بانک ملی تاجیکستان برای شعبه مردانه کت‌های رخت خواب یعنی که دسترس نمایند. چون که در شعبه کت‌هایی که باشندگان استفاده می بردند آنها از سالهای پیشین یعنی که بودند و امروز عین زمان استفاده آنها کارنشایم شده بود. با دستگیری به واسطه سرپرست مؤسسه بانک ملی تاجیکستان امروز با پرگی شعبه مردانه با کت‌های نو تامین کرده شد. راهبریت بانک ملی تاجیکستان با شرایط بود و باش آنها از نزدیک شناس شدند و تاکید بر آن داشتند که یک از رکن‌های ماه شریف رمضان این عیادت بیماران و دستگیری شخصان نیازمند محسوب می‌یابد. امروز که ما در عرفه عید سعید فطر قرار داریم باید عنعنه‌های نیک بزرگانمان را در بابت خیر و احسان، دستگیری یتیمان و بی‌پرستاران و نیازمندان ادامه داده در آبادی و پیشرفت دیارمان سهم مناسب گذاریم. بانک ملی تاجیکستان سنت‌های نیک نیاگان را ادامه بخشیده در عرفه همه جشن و مراسم‌ها به طبقه‌های نیازمند اهالی دست مدد دراز می‌کند و من بعد نیز این عنعنه نیک را ادامه خواهد داد. عیادت شدگان در نوبت خود برای غمخوری‌های پیوسته به پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رهبریت بانک ملی تاجیکستان اظهار منتداری نمودند. مورد به ذکر است که بانک ملی تاجیکستان به طور دائمی نوابسته از عید و ایام به باشندگان مؤسسه دولتی خانه اینترنت بیماران روحی شهر حصار دست یاری دراز نموده درخواست آنها را برای شرایط سازگار زیست تأمین می‌نماید. در اساس دستور هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان فیلیال شرکت سهامی اینوویتیو رود سولوشنز التدی در جمهوری تاجیکستان در برابر اجرای رسالت خود وابسته به نگهداری راه دوشنبه چناق دستگیری طبقه‌های احتیاجمند اهالی را نیز مد نظر دارد و با آنها پیوسته کمک می‌رساند. این نوبت عمل خیر کارمندان فیلیال شرکت که در عرفه عید سعید فطر عملی گردید باشندگان مرکز ملی توانبخشی کودکان معیوب چهارباغ را خوشحال نمود. لازم با یادآوری است که کارمندان شرکت در تنتنه‌های تجلیل دلخواه جشن که در این مؤسسه دایر می‌گردد اشتراک می‌نمایند. مهمتر از همه آنها همیشه با عیادت باشندگان این مؤسسه با دستاویز که طبق درخواست مسئولین این مرکز خریداری می‌گردد حاضر می‌شوند. ذکر نمودن با مورد است که اقدام مذکور مراتبه اول نبوده منتظم ادامه می‌یابد. هنوز از روزهای اولی فعالیت فیلیال شرکت این مسئله پیشبرد فعالیت خیریوی مد نظر بوده همان زمان به خانه کودکان رقم 1 شهر دوشنبه به طور منتظم کمک رسانیده می‌شد.
سپس این روند توسعه یافته فیلیال شرکت سرپرستی مؤسسه دولتی مرکز ملی توانبخشی کودکان معیوب چهارباغ در ناحیه ورزاب را به ذمه گرفت. فیلیال شرکت مؤسسه مذکور را منتظم دستگیری نموده تعمیر تالار ورزشی و بازسازی صحن آن که در حالت ناگوار قرار داشتند با استفاده از مصالح با صفت ساختمانی در سطح خوب و صفت بلند عملی نمود. هم ردیف با این اقدامات فیلیال شرکت به مؤسسه مذکور مواد خوراکه، ماشین‌های درزدوزی، جامه‌شویی، تجهیزات برای آشخانه، میز و کرسی، اسباب‌های گرمیدهی، کت‌های خواب و غیره نیز تقدیم نموده است. این نوبت رهبریت فیلیال شرکت تصمیم گرفته است که 2 دکخانه مرکز گرمیدهی و خط آبرسانی مؤسسه دولتی مرکز ملی توانبخشی کودکان معیوب چهارباغ را پررا تعمیر نماید. در قسمت شبانه ویران کردن ترتیبات حرکت در راه‌های مرکزی پایتخت از جانب رانندگان واسطه‌های نقلیات که اکثر آنها گران‌ارزش خارجی میباشند به حرکت بی‌ممنوعیت شهروندان دیگر واسطه‌های نقلیات خلل رسانیده باعث کوستاگردانی مدنیت شهرداری گردیده است. وابسته به پیشگیری حالت‌های مذکور ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه با استفاده از بخش‌های اپراتیوی و تفتیشاتی و بازرسی میلیسیای پایتخت در یک چند مرحله عملیات شرطی ترتیبات شبانه را راه‌اندازی نمودند. توجه نمایید. در قسمت شبانه ویران کردن ترتیبات قانونگذاری در راه‌های مرکزی پایتخت از جانب رانندگان واسطه‌های نقلیات که اکثر آنها گران‌ارزش خارجی میباشند به حرکت بی‌ممنوعیت شهروندان و دیگر واسطه‌های نقلیات خلل رسانده باعث کوستاگردانیدن مدنیت شهرداری گردیده است. وابسته به پیشگیری حالت‌های مذکور ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه با استفاده از بخش‌های اپراتیوی و تفتیشاتی و بازرسی میلیسیای پایتخت در یک چند مرحله عملیات شرطی ترتیبات شبانه را راه‌اندازی نمود. ضمن برگزاری عملیات حالت‌های زیادی دغلانه ویران نمودن طلبات قاعده‌های حرکت در راه از قبیل توقف در قطار دوم و سوم راه مخصوصا نزد طربخانه و قهوه‌خانه و مرکزهای خوراک عموم برنمودن گذرگاه‌های پیاده‌گردان و رعایت نکردن طلبات علامت‌های منع‌کننده به نظارت گذاشتن و توقف دور و دراز در داخل و نزد ایستگاه‌ها با صدای بلند گوشخراش یک و یک باره از جای ایست حرکت دادن واسطه نقلیات و نصب دستگاه‌های خودساخت صدا بلند کننده به اجازتنامه سیاه شیشه و رقم‌های قید دولتی بیگانه اداره نمودن واسطه نقلیات که همه این از کاستگی اخلاق و مدنیت و عمل‌های ناشایسته چنین افراد درک می‌دهند آشکار و نسبت به رانندگان که اکثرشان جوانانند چاره‌های دخالداری قانونی اندیشیده شدند. مخصوصا در وقت شبانه به ترتیبی و قاعده ویرانکنی‌های دغل بعضی از رانندگان در نزد طرفخانه و نقطه‌های خوراک عموم که باعث مانعگی حرکت منتظم دیگر واسطه‌های نقلیات گردیده است باعث نگرانی بود. از جمله ضمن عملیات پروفیلاکتیکی در نزد طرفخانه و قهوه‌خانه‌های میوه، بخورا، بهار عجم، صفا، چیتیروستا، امونجان، سیخ کباب خوجندی، مهمانخانه وحش معین گردید که مزاجان این مرکزهای خدمترسانی طلبات قاعده‌های حرکت در راه را دغلانه ویران نموده با توقف نمودن در قطارهای دوم و سوم و راه پیاده‌گرد با روهای آزاد دیگر اشتراکچانی حرکت در راه مانعگی ایجاد نمودند. از جمله رانندگان автомашинаҳои Toyota Camry рақами давлатиаш 1010 NS01 Саидов Абдурахмон, Lexus 4444 XN 01 Далиев Нуриддин, Toyota Camry 7004 KO 01 Шарифов Абубакр, Lexus 6888 SB 01 бобомуродов Аҳлиддин ва 140 далел чунин қоидавайронкуниҳо ошкору нисбат ба ронандагон маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуданд. ҳолати нигаронкунандаи дигаре ки дар ҷараёни амалиёти мазкур муайян гардид ин дар хиёбони рӯдакӣ кӯчаҳои марказии пойтахт ҷамъшавии гурӯҳи ронандагон дар қитъаҳои паҳлӯии роҳ аз театри опера ва балет то майдони исмоили сомонӣ махсусан дар рӯ ба рӯи боғи устод рӯдакӣ ва бо садои баланди гӯшхарош идора намудани воситаҳои нақлиёт аст ки ин амали номатлуби онҳо боиси коста гардидани симои пойтахт шудааст. аз ҷумла дар доираи амалиёт барои насбу истифодабарии дастгоҳҳои худсохти садодиҳанда ва бо овози баланду гӯшхарош дар кӯчаҳои марказии пойтахт идора намудани воситаҳои нақлиёт ронандагони автомашинаҳои тамғаи мерседес бенз рақами қайди давлатиаш 0099 NN 01 шаҳрванд исмоилов аббос соҳибкор, мерседес бенз рақами давлатиаш 700 LL 01 воҳидов мурод соҳибкор, рейнҷ ровер рақами транзитиаш S1973 E07 ҷамолиддини акмалиддин, мерседес бенз аломати қайд 7082 RS01 раҷабов иззатулло соҳибкор сохтмончӣ боздошт ва ба раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дастрас ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуда ҳолатҳои мазкур дар нуқтаҳои таъмири воситаҳои нақлиёт бартараф карда шуданд. зимни амалиёт дар умум 23 чунин ҳолат ошкор гардид.
شهر با آواز بلند همه کردن خطابی خودم رو اصلاح میکنم کم تریش کنیم دیگه های نمیتونم تکلیف نمیشه. من یکشنبه بار دیدم که در کوچه مرکزی یکشنبه بچه و ماشینشون با صدای بلند خرس کرده های میکردن. هم دیدم ما هم کمتر شب کردیم هم فکر کرده های کردیم که کارمندان میلیس ҳамзамон дар рафти амалиёти тартиботи шабона якчанд ҳолати идора намудани автомошинаҳои сиёҳшишаи бе иҷозатнома аз ҷумла дар қисмати пеш ба истилои ҷавонон напавал насби таҷҳизоти махсуси садодиҳанда ва рақамҳои қайди давлатии бегона муайяну ошкор карда шуд. чунончи ронандагони автомошинаҳои тамғаи Lexus 570 рақами давлатиаш 1111 RR07 Малаев Бунёд соҳибкор бо рақамҳои давлатии бегонаи 007 VM01 Toyota Corolla аломати қайди давлатии 0019 RT01 Амриддини Алишер соҳибкор хазиначии тарафхонаи Сафо барои насби шишаҳои сиёҳ дар қисмати пеши автомошина Toyota Camry 5555 NN01 Боқиев Абдулло соҳибкор барои чароғакҳои равшанидиҳанда BMW X5 рақами қайдиаш 100 CR01 Кенҷаи Фирдавс барои насби рақамҳои қайди давлатии бегона ошкору муайян ва нисбат ба ҳар яки онҳо маводҳои лозимӣ тартиб дода шуда то бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта автомошинаҳои мазкур ба майдончаи ҷаримавии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ворид карда шуд. Сабаби боздошт намудани воситаи нақлиёти шумо як рӯз рӯи пушт намудед оинаи пеши воситаи нақлиётро бо пленкаи махсуси ранги сиёҳ. воситаи нақлиёти тамғаи BMW рақами қайди равотиаш 100 ба ки тааллуқ дорад? мошин ба номи худам. рақам қайди давлатиаш худаш нест. ӯ ма аяд дорам. тамғаи Lexus 570 ба кадом корхона тааллуқ дорад? Bunyodkor 2010. чӣ сабаб аст ки рақами бегона дар воситаи нақли шумо насб шудааст? ҳамин рӯз зада мешавад ки ба хотири он БМш ба хотири ному фамилияи ҳамин рӯз зада мешавад ки буромадем ва хатое кардем. Мавриди зикр аст ки дар натиҷаи баргузории се марҳилаи амалиёти тартиботи шабона дар умум 374 ҳолатҳои дағалона вайрон намудани талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ дар қисмати шабона аз соати 21 то соати 23 шаб ошкор ва нисбат ба ронандагон чораҳои дахлдори қонуниву профилактикӣ андешида шуданд. мушоҳидаи чунин ҳолатҳо ҳар яки моро водор месозад ки нисбат ба амалу кирдорҳои номатлуб ва халалдоркунандаи тартиботу оромии шаҳрвандон ва фарҳангу маданияти шаҳрдорӣ бетараф намуда ҷиҳати бартараф ва ислоҳи онҳо саҳми худро гузорем. идомаи ахбор. озодиву истиқлолият барои ҳар як шаҳрванд дастоварди бузург ва муқаддаси миллӣ аст. зеро маҳз оромию осоиштагӣ дар мамлакат боис бар он гардид ки мардуми тоҷик ба дастовардҳои назаррас ноил шаванд. бо иштироки коршиносони кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар ноҳияи Варзоб дар мавзӯи ҷаҳонишавӣ ва паёмадҳои хатарбори он ҷамъомад баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо. мафҳуми худшиносӣ дар он ифода мегардад ки ҳар фарди бедордили ҷомеаи имрӯза бояд аз таъриху фарҳанг бархурдор бошад, ба забон ва дигар муқаддасоти миллӣ арҷ гузорад. огоҳӣ аз таърихи ниёгон, ҳифзи фарҳангу адаби миллӣ ва пайдо намудани маърифати ҳамаҷониба дар бораи расму оини гузаштагон метавонад раҳнамо дар замони ҷаҳонишавӣ ба сӯи пирӯзиҳо гардад. бо иштироки коршиносон, намояндагони кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон бо сокинони ноҳияи Варзоб ҷамъомад баргузор гардид. дар вохӯри имрӯза иштирокчиён зикр доштанд ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати соҳибистиқлол ва ҳуқуқбунёд давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо мақсади таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ ва рушди иқтисоди миллӣ талош ба харҷ дода барои таъмини зиндагии шоистаи ҳар як шаҳрванди кишвар барнома ва стратегияи мушаххасро амалӣ менамояд. дар ин машварат масъулини кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон зикр доштанд ки дар ҷаҳони имрӯз манфиатхоҳон бо истифода аз эътиқоди мардум амалҳои нопоки худро амалӣ месозанд. ин аст ки мо бояд ҳушёрии сиёсӣ ва мазҳабиро аз даст надода талош намоем то дар зери як парчам даст ба дасти ҳам ниҳода дар ободии ватани соҳибистиқлол сам гузорем. ҳар як шахсоне ки дар ин ҷамъомади имрӯза баромад намуданд дар бораи бисёр ҳам масъалаҳои ҷолиб, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳама гуна ҳаракату ҳизбҳои хусусияти ифротӣ дошта, тарбияи дурусти насли наврас ва бештар дар бораи
ҷавонон ва саҳми онҳо дар гулгулшукуфоии кишвари азизи мо Тоҷикистон бисёр баромадҳои пурмуҳтаво шуданд ва ман ба ҳар як шахси ватандӯсти тоҷик махсусан ба ҷавонони имрӯзаи даврони истиқлолият муроҷиат карда мегӯям ки мо шумо бояд шукронаи тинҷиву оромӣ кунем, шукронаи ана ҳамин осмони софу беғубор кунем, шукронаи талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муаззами миллати Тоҷикистон кунем ки дар чунин як давлати орому осоишта зиндагӣ мекунем. гуфта шуд ки натиҷаи таваҷҷӯҳи пайвастии роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат ва истиқлоли давлатӣ барои ҳар як сокини мамлакат шароити зиндагии шоистаро фароҳам овард ва ҳисси хештаншиносии сокинонро барои дӯст доштани ватан дучанд намуд. аз ин роз зарур аст барои рушди минбаъдаи кишвар дар тамоми соҳаҳо аз ҷумла мустаҳкам намудани пояҳои давлатдорӣ, ҳифзи истиқлолият, ҳимояи манфиатҳои миллӣ, таъмини амният ва сулҳу суботи ҷомеа, инчунин ободониву пешрафти кишвар ҳар як сокини мамлакат бояд ҳиссагузор бошад. бобокамол аминзода, хуршеди азиз, мақсади мақсад, ахбор. имрӯз дар академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи Тоҷикистону Россия ҳамкориҳо дар ҳама соҳаҳо тавсия меёбанд чорабинӣ баргузор гардид. гузориши хабарнигорони мо. имрӯз дар академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи Тоҷикистону Россия ҳамкориҳо дар ҳама соҳаҳо тавсия меёбанд чорабинӣ баргузор гардид. дар ин чорабинӣ сафири фавқулода ва мухтори Федератсияи Россия дар ҷумҳурии Тоҷикистон Игор Лиякин роҳбарияту омӯзгорон ва донишҷӯёни ин муассисаи олии таълимӣ иштирок намуданд. гуфта шуд ки ҳамкориҳои Тоҷикистону Россия бо назардошти воқеияти муосир устуворона ва давра ба давра тавсия меёбанд. муносибати ҷумҳурии Тоҷикистон бо Федератсияи Россия дар сатҳи сифатан нав баро монда шудааст. гардиши савдо миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия аллакай қариб ки ба $1 миллиард амрикоӣ баромада истодааст. ҳамчунин дар ҳангоми мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо Федератсияи Россия ҳамкориҳо дар самти муҳоҷирати меҳнатӣ, дар самти гуманитарӣ, илму маориф матраҳ гардид. дар сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Федератсияи Россия дар байни кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил мавқеи калидӣ дорад ва шарики стратегӣ ба ҳисоб меравад. ҳамкориҳои ду давлат дар доираи созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид, Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ, Созмони ҳамкории Шанхай ва иттиҳоди давлатҳои мустақил танзим шуда тақвият бахшида мешаванд. дар идома байни донишҷӯён ва иштирокчиёни ин чорабинӣ саволу ҷавоб оид ба ҳамкориҳои байни ду кишвар ва роҳҳои тақвият бахшидани онҳо дар соҳаҳои гуногун мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Манучер Сулаймон, Баҳодури Истам, Фирӯзи Мусо, Ахбор. идомаи ахбор. дар натиҷаи истифодаи мақсадноки замин ва анҷоми саривақтии корҳои агротехникӣ кишоварзони ноҳияи Фархор аз кишти картошка наздик ба 400 центнер ҳосил гирифтанианд. имсол кишти сабзавот ва посилҳои низ дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Фархор васеъ ба роҳ монда шуда деҳқонон аз як қитъа замин то 3 ҳосил мегиранд. гузориши ҳамкорони мо. дар истифодаи мақсадноки замин ва вусъат бахшидани кишти зироати кишоварзӣ ва сабзавоту полезиҳо шурӯъ аз заминҳои назди ва хоҷагиҳои деҳқониву ҷамоавии ноҳияи Фархор аҳли заҳмат пурмаҳсул фаъолият менамоянд. аз оғози мавсими кишт имсол дар хоҷагиҳои деҳқониву ҷамоавии ноҳияи Фархор дар майдони зиёда аз 270 гектар кишти картошка гузаронида шуд. кишти картошкаро кишоварзон дар шароити гармхонаҳои доиму амалкунанда низ ба роҳ монданд ки ҳосилнокии он ба маротиб зиёд хоҳад буд. тибқи дурнамо кишоварзони ноҳияи Фархор тасмим гирифтаванд ки 270 гектаро кишти картошка гузаронанд. бо саъи кӯшиши деҳқонон зиёда аз 275 гектар кишти картошка шуда гузашт ва имрӯзҳо намои картошка дар сатҳи баланд аст. навъҳои пешпаз, навъҳои бигроза, аладдин, удача Тоҷикистон парвариш кардаанд. ҳоло дар тамоми киштзорҳо нигоҳубину обмониҳо рафта истодааст. ба қарибӣ ғунучин сар мешавад. зиёда ай 360-380 центнери имсол ҳосил ба даст меорем. дар гармхонаҳои доимуамалкунандаву мавсими деҳқонони ноҳияи Фархор инчунин даҳҳо номгӯи сабзавот кишт намуданд ки ҳосили фаровон гирифтанианд. дар деҳоти Фархор бисолагӣ ва деҳқонариқ ҳудуди замини хоҷагиҳои деҳқонӣ пурра ва самаранок истифода гардида аҳли заҳмат картошка, зироати кишоварзӣ ва полезиҳо кишт намуда ин шабрӯз ба коркарди байни қаторҳо машғуланд. ғалаи кишт намуда дар хоҷагиҳои деҳқониву ҷамоавӣ нашъунамои
хуб дошта хоҷагидорон умедворанд ки бештар аз 40 сентнер ҳосил хоҳанд гирифт. ғаладонагиҳо навъҳои беҳтарини ватанӣ имсол дар ноҳияи фархор ҳосили баланд медиҳанд ба монанди навъҳои сарвар юсуфӣ, драхшон, ормон ва аз навъҳои гандумҳои аз хориҷ овардагӣ навъи пештоз нашъунамоӣ нағз дорад. Имсол ҳосил нағз аст 46-47 то 50 сентнер бояд ҳосил диҳанд имсол. از زمین‌های آبی، از زمین‌های للما باشه 26-27 تا 28 سانتی وابسته به نوع‌های گندم حاصل به دست آوردن ممکن است. در 24580 گکتار زمین کشتشونده در ناحیه فرخور اهل زحمت امسال در میدان 9700 گکتار کشت پخته، 1013 گکتار سبزیجات، 314 گکتار لوبیاگی‌ها، 431 گکتار محصول و 27 گکتار آفتابپرست کشت کردند. امسال کشاورزان ناحیه فرخور عزم دارند در برابر از یک قطعه زمین گرفتن 2 یا 3 حاصل اینچنین میدان کشتی زراعت کشاورزی و سبزیجات را بیش از هر وقت دیگر وسیع نمایند. بنیاد باغ‌های نوی به صادرات نگرانده شده در ناحیه فرخور سال از سال وسیع به راه مانده می‌شود که باغداران بیشتر نهال درختان اولیو، زردآلو، بادام و چهارمغز شنانیدند. باغ موجوده اولیو، زردآلو و بادام در دهات 20 سالگی ناحیه فرخور حاصلده شده اهل زحمت سالهای آخر حاصل فراوان میوه میگیرند. استفاده مقصدناک زمین از سوی خواجگیداران در سطح ضروری به راه مانده شده. در بین قطار باغ همساله کشتی پولیزی و سبزیجات و زراعت کشاورزی گذرانیده می شود. کشاورزان ناحیه فرخور در استفاده مقصدناک زمین از هر وقت دیده فعالیت باثمر نموده در استحصال محصولات تر و تازه و تامین بازارها سهم فعال و نظررس دارند. در جماعت دهات سرازم شهر پنجکین با اشتراک رهبران خواجگی‌ها و کشاورزان 14 جماعت دهات شهر در موضوع از یک زمین 2 حاصل می‌گیریم مشورت آموزشی دایر گردید. گزارش فرهاد رحمت. در شهر دهاتی پنجکین طبق نقشه سالی روان از جانب خواجگیداران در میدان 11878 گکتار زمین کشت نوهای گوناگون محصولات کشاورزی گذرانیده می شود. تا با امروز در خواجگی‌های دهقانی جماعت سراز که در وادی جای گیرند کشت کارتوشکا نزدیکی 70% اجرا کرده شده است که نشأ نمای کارتوشکا خیلی خوب می باشد. کارتوشکا که زراعت اساسی دانسته می شود در همه شکل‌های خواجگیداری شهر طبق نقشه در میدان 4800 گکتار کشت کرده می شود. تا امروز میدانی 2168 گکتار کشت گردیده در زمین جماعت‌های دامنکو کشت کارتوشکا ادامه دارد. امروز دانشجویان و استادان دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکین بهره سهم گذاشتن در تامین امنیت اوضاع‌خواری مملکت در برابر سهامداران کشاورزان در زمین‌های پارک تکنولوژی نزد دانشکده در میدان 5 گکتار کارتوشکا کشت می‌نمایند. در نزد دانشکده آموزگاری تاجیکستان چنین پارک تکنولوژی فعالیت کرده است که آن در حدود 32 گکتار حالا باغ اینتنسیوی تشکیل کرده شده است که در آنجا زیاده از 12000 نهالی درختان سیب و تاک شنانده شدند همین سال. به خاطر به دست آوردن حاصل خوب و ثمرناک استفاده نمودن هر قطعه زمین از جانب متخصصان ساحت در خواجگی تایلانوی جماعت دهاتی سراز سمینار مشورت آموزشی تحت عنوانی از یک زمین 2 حاصل میگیریم با اشتراک رهبران خواجگی‌ها کشاورزان 14 جماعت دهات نمایندگان ریاست کشاورزی دایر گردید. هنگام درست تشکیل نمودن کار، هنگام درست تشکیل نمودن اداره کنی ساحه کشاورزی ما میتوانیم از یک زمین کارمی آبی 3 حاصل بیابیم. برای ثمرناک استفاده کردن زمین و گرفتن چند حاصل در یک کشت خواجگیداران میتوانند در پهلوی کارتوشکا، لوبیاگی‌ها، قرنفل بلغاری، جواری مکه و دیگر پالیزی‌ها را کشت نمایند. برای آنکه همین حاصلناکی منتظم گیرند ما در اطراف ما چاه‌های عمودی که خودشان واقعی خودشان کافتن استفاده برده هم آب را هم برای زمین حاصلی فراوان دادنش هم آب تخم‌کاری است که وای گرمتر می باشد هم چاه‌های عمودی استفاده برده با حاصلی بلند رویاندن امکاناتی خیلی فراهم دارند. خواجگیداران با توصیه عالمان و متخصصان ساحه کشت زراعت‌های گوناگون را به راه مانده به این وسیله حاصل خوب به دست می‌آورند و در آینده در تامین بازار استعمالی نیز سهم می‌گذارند. کشاورزان بر آن نظرند که طبق نقشه برای حاصل کارتوشکای بروقتی در این میدان‌ها کشت سبزی را به راه می‌مانند.
дар ноҳияи вахш намоиш озмуни иди гулҳо баргузор гардид ки ҳадаф аз он бедор кардани ҳисси зебоипарастӣ, ҳифзи муҳити зист ва тараннуми гулкорӣ байни хонандагон арзёбӣ мешавад. Дар чорабинии мазкур хонандагон аз ҳама муассисаҳои таълимӣ иштирок намуда навъҳои гуногуни гулу бутаҳои ороишӣ ва гулҳои мавсимиро ба намоиш гузоштанд. гузориши Абдурозиқи Азиз аз ноҳияи вахш. боғи фарҳангу фароғатии ноҳияи вахш давоми як соли охир пурра таъмиру тармим гардида имрӯз аз ҷои писандида ва макони баргузории чорабиниҳои гуногуни фарҳангии маърифатии ноҳия дониста мешавад. намоиш озмуни иди гулҳо дар боғи марказии фарҳангу фароғатии ноҳияи вахш баргузор гардида ҳудуди зебову роҳатфизои иншооти фарҳангиро гӯшаҳои бо гулҳои рангоранг ороиштодаи муҳассилини ноҳия зиннати бештар бахшид. фазои баргузории чорабинӣ таровати хуш ва накати зебои баҳорӣ дошт. гул ин рамзи дӯстӣ, рамзи тозагӣ, рамзи ободӣ, рамзи ободкорӣ мебошад ки якчанд намуди гулҳо дар ин намоише ки имрӯз барпо шуда истодааст дар ин намоиш гузошта шудааст. тавре зикр гардид ҳадафи асосии озмун тарғиби зебоипарастӣ миёни насли наврас, тараннуми гулкорӣ ва сабзу хӯрамгардонӣ дар хонаву таълимгоҳ арзёбӣ мешавад. муҳассилини ноҳияи вахш дар ҷои намоиш хеле зиёд навъҳои гулу бутаҳои табиӣ, гулҳои хонагӣ, гулдастаҳои тару тозаро ба маъраз гузошта омодагии хешро ба ин озмуни ноҳиявӣ собит намуданд. дар ин чорабинӣ хонандагон дар бораи пайдоиши гулҳо, хелҳои он ва тарзи парвариши онҳо маълумотҳо медиҳанд. гулҳои аввали баҳорӣ аз қабили садбарг, лола, бойчечак, наргис ва ғайраҳо мебошанд. мо дар хонаамон бо аҳли оила бо парвариши гулҳои хонагӣ аз қабили гули алой, гули шому саҳар ва ғайраҳо машғул мешавем. мутобиқ ба шартҳои намоишозмуни иди гулҳо, завқи дӯстдории табиат, муҳити экологӣ, маҳорати гулпарварӣ, шеъру сурудхонӣ дар ситоиши гулҳо, навиштани иншои беҳтарин дар мавзӯи мазкур мавриди имтиҳони аъзои ҳакамон қарор гирифт. дар чорабинӣ маҳсули дастони гулпарварони моҳир, лаёқати сохтани гулҳои сунъӣ аз ҳар гуна коғазҳои ранга, намунаи гулдӯзиҳо, омода кардани экибандҳо, аз тухмҳои гулу растаниҳо офаридани ҷиҳози гуногун, тасвири расми беҳтарин манзараи гулҳо ва дигар иҷодкориҳои хонандагон манзури тамошобинон гардонида шуд. тавре ишора гардид соли равон дар ноҳияи вахш дар қатори солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳамчунин соли гулҳо низ эълон шудааст. дар ҳудуди ноҳия иқдомҳои сабзкорӣ ва ободониву созандагӣ вусъат ёфта талош меварзанд ки ҷашнҳои бузургу таърихиро бо дастовардҳои назарраси меҳнатӣ ва муҳити гулзору шукуфон пазироӣ кунанд ва ғолибони ҷойҳои ифтихорӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи вахш тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. аҳли фарҳанги ноҳия ва шогирдони муассисаҳои таълимӣ дар сифоти ҳама зебоиҳои табиат суруду таронаҳои дилангез пешниҳод намуданд. Абдурозиқи Азиз, Убайдуллои Қодир, ноҳияи вахш, ахбор. мусиқии классикии тоҷик шашмақом ҳамчун шоҳкории фарҳанги башарият аз тарафи ЮНЕСКО пазирофта шуда ҳамасола 12 май рӯзи шашмақом таҷлил карда мешавад. гузориш дар ин хусус. дар илми мусиқишиносӣ шашмақомро ҳамчун мусиқии классикӣ эътироф карданд. имрӯз дар амфитеатри боғи фарҳангии фароғатии ба номи Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи шашмақом барномаи рангини консертӣ намоиш дода шуд. дар барномаи фарҳангии шашмақомсароён аз ансамбли давлатии шашмақоми ба номи Фазлиддин Шаҳобови Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва ҳунарнамоӣ карданд. дар Тоҷикистон барномаи давлатии рушди санъати шашмақом, фалак ва мактаби анъанавии устод шогирд барои солҳои 2017-2021 қабул ва тасдиқ гардидааст. барномаи мазкур ба самти рушди санъати шашмақом, фалак ва эҳё намудани мактаби анъанавии устод шогирд дар Тоҷикистон равона карда шудааст. барномаи нав ба баланд бардоштани мақоми мусиқии анъанавии тоҷикӣ дар ҷомеаи муосир, рушди ҳамаҷонибаи тафаккури бадеӣ ва маънавии тоҷикон, ҳамчунин ба омода кардани мутахассисони шашмақом ва фалак ҳадафманд гардонда шудааст. бояд бигӯям ки воқеан баъд аз фармони тақдирсози пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон дастгирӣ таваҷҷӯҳ нисбати ансамбли давлатии шашмақом ва шашмақомхонони кишвар хеле зиёд шуд ва имрӯз мо дар ин барнома хеле
суруду оҳангҳои ҷадид ки аз ҷониби устодони варзида ва мутрибону овозхонҳои ансамбли давлатии Шашмақом ба номи устод Фазлиддин Шаҳобов пешниҳод кардем ва имрӯз пешниҳоди аҳли завқ мекунем ва фикр мекунам ки як гулдастаи мусиқӣ ки воқеан ҷавобгӯи ҳама меъёрҳои мусиқӣ ҳам муосир ва ҳам хоса дар заминаи мусиқиҳои суннатӣ мо инҷо рӯи кор овардем, дар ин барнома ворид кардем. бо мақсади рушд ва оммавӣ гардондани Шашмақом дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ансамблҳои шашмақомхонӣ ташкил карда шудааст ва ҳамасола сафи ҷавонон ба ин санъати аҷдодӣ дар кишвар зиёд гардида истодааст. Гуфтан ба маврид аст ки бо мақсади такмил ва рушди минбаъдаи анъанаҳои фарҳанги миллӣ ва мусиқии халқи тоҷик дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рушди минбаъдаи санъати мусиқии классикӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола 12 май ҳамчун рӯзи Шашмақом ҷашн гирифта мешавад. Ин иқдоми фарҳангпарварона на танҳо боиси эҳё шудан ва ҳамчун анъана идома ёфтани ин шоҳасари мусиқӣ, балки барои такомули минбаъдаи он заминаи воқеӣ гузошт. Шашмақом аз ҷониби ЮНЕСКО ҳамчун шоҳасари мероси фарҳангӣ эътироф гардидааст. асосан Шашмақом услуби мураккаб аст. дар ин нави санъат ларзиши садопардаҳо ва вазни мураттаб муҳим мебошад. Нуриддини Қурбон, Умеди Устод, Дилшоди Хушвақт барои барномаи ахбор. бинандагони азиз, ин буд барномаи тилоати ахбор. тансияту хонобод бошед.